Салом алейкум, дӯстони азиз. Дар комментариҳо савол шуд, ки барои чӣ қади пушт аз пеш дарозтар мешавад. Ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. Ин кокеткаи мо ини тарафта боша, қади пешу пушти мо. Қади пушткал барош майдатарай, дарозиш ҳарду 6 чене. А қади пеш 5-10 сантиметр боз зиёд бошад дар киртаи точки. Мо кокеткая ба тарафи ақифш мемонем. Баъд иҷоша чен мекунем. Ниҷа 3 сантиметр. Агар занак пеши барош калон боша, мо 1 сантиметр немиҷая 1 сантиметр ай пушт мезанем. боз ма ҷа таи каша мегирам, китфа ҳисоб мекунам 9 сантиметр. Айҷа 9 сантиметр мемонам ва 22 таи каша мезанам. баъд давомша нишон медиҳам. мо аввал қади пеш пушта 1 сантиметр чиқир мезанем, барои ки пушти мо ҳам камтар гирда. ҳозира мезанем. акнун қади пушта мегирем аз тори қади пеш намхе ва 3 сантиметре ки и зиёдтия пешагай пуштак, мо и пеши барои духтақа калон нестай, мо 2 сантиметр мегирем. Агар ки пеши барош калон мебуд, мо то 5 сантиметр кам гирифта метавонистем. На мисол 9 сантиметр боша, 9 сантиметр разница боша, мо метавонем ки 4 сантиметр гирем ё 5 сантиметр гирем. мо изра 2 сантиметр мезанем. Стрелкаша мемонем, барои ки мобайнда биёяд ва чимчим карда мечаспонемш. ҳамин тавр чимчим карда мечаспонем.